апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти маркази фурӯши гулҳо ва ду гармхонаи наву замонавии корхонаи давлатӣ дизоркунӣ ва гулпарварӣ оғоз бахшиданд. Таъкид гардид ки фаъолияти коргарону мутахассисони корхона асосан ба парвариши қаламча, ниҳол, гулҳои мавсимӣ ва буттаҳои ҳамешасабзу ороишии нодир равона гардида, ҳадаф аз хуррамгардонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ҷумла маркази маъмурии он шаҳри Хуҷанд ба ҳисоб меравад. Зимни шиносоӣ бо фаъолияти маркази фурӯши гулҳо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар ин ҷо намунаи зиёди дарахтони сояафкану ҳамешасабзи нодир, гулу буттаҳои ороишӣ ва асбобу зарфҳои гуногун барои парвариш ва нигоҳубини ниҳол ва гулҳо ба фурӯш гузошта шудааст. Маркази зебову барҳавои фурӯши ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва гулу буттаҳои ороишӣ дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат будизоркунӣ дар масоҳати 150 метри мураббаъ бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд сохта шуда, ҳадафи дастандаркорон фароҳам овардани шароит ба нафарони дорои завқи баланди зебоипарастӣ мебошад. Дар ин марказ мутахассисони соҳа дар баробари фурӯши ниҳоли дарахтони нодири сояафкану ҳамешасабз ва гулу буттаҳои ороишӣ инчунин имкон доранд барои парвариш ва роҳҳои дурусти нигоҳубини ниҳолу гулҳо ба мардум маслиҳатҳои муфид диҳанд. Ду гармхонаи наве ки дар ин рӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, барои парвариши зиёда аз 10 намуди гулҳои мавсимӣ пешбинӣ гардида, масоҳати умумии он 1600 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Тибқи маълумоти масъулони корхонаи давлатии кабудизоркунӣ ва гулпарварӣ, давоми сол дар ин ду гармхона имкони парвариши то 6 миллион дона гули мавсимӣ мавҷуд буда, дар асоси дархосту талаботи аҳолӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он метавон ин нишондодро зиёд намуд. Дар ду гармхонаи нав танҳо давоми як мавсим зиёда аз 2 миллион дона гулҳои гуногун парвариш карда мешавад. То ин замон дар ин корхона 5 гармхона фаъолият мекард ки коргарону мутахассисон дар як мавсим имконияти парвариши ҳамагӣ 700 000 гулро доштанд. Акнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани боз ду гармхонаи нав имкон аст ки дар як мавсим наздики 3 миллион гулҳои гуногунранг парвариш карда шавад. Мутахассисон баҳои баланд дода барои боз ҳам вусъат бахшидани корҳои ободонӣ дар шаҳр, зиёд намудани майдони парвариши ниҳоли дарахтони ороишию ҳамешасабз ва таъсиси гармхонаҳои гулпарварӣ масъулони соҳаро муваззаф намуданд. имрӯз дар корхонаи мо ду гармхонаи нав ташкил ёфт ки мо хеле хурсандем. Пештар ин қадар шароити мо нағз набуд ки мо ин хел гулҳоро тайёр карда наметавонистем. Хай соли гузашта 600 000 гул тайёр кардем. аз вай пеш соли 2018 400 000 гул тайёр кардем. Камтар буд, чунки гармхонаҳои мо бисёриш кор намекард. Имсол манакун гармхонаҳое ки нав тайёр кардем, мо ҳаракат мекунем ки аз ин зиёд гул тайёр кунем. 10 намуд гулҳоро барои хиёбонҳои шаҳри Хуҷанд бо дигар шаҳрҳо аз мо талаб мекунанд, омда мегиранд аз мо. Мо то имконияти мо ҳаст гул дода метавонем. мо дар ин гархона гулҳои рангоранг парвариш мекунем ба монанди петуния, салвия, тагис, виола парвариш карда шаҳру деҳотҳои худомонро гулзор мекунем. ҳудуди корхонаи давлатии кабудизоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд ки наздики 9 гектарро дар бар мегирад, дар баробари гулҳои мавсимӣ ҳамзамон 12 намуди ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ парвариш карда мешавад. Дар корхонаи мазкур дар давоми як соли охир коргарон ин мавзеъро ба як макони зебову дилфиреб табдил додаанд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини соҳа супориш доданд ки бо истифода аз заминаи мусоиди ин парваришгоҳ барои иҷрои корҳои ободонӣ ва боз ҳам зебову дилнишин гардонидани боғу гулгаштҳо, кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он аз шароиту имконоти мавҷуда самаранок истифода баранд. Айни замон шумораи ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ дар ин корхона наздики 12 000 ташкил медиҳад.
вобаста ба эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, ҳамзамон омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд метавонанд дарсҳои амалии фанни табиатшиносиро дар ин парваришгоҳ гузаронанд. Бо ин мақсад дар ҳудуди корхонаи давлатии кабудизоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд барои баргузории маҳфили дӯстдорони табиат шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. پیشوای معظم ملت، پیشوای بخت هم اقبال ملت مرحبا، ای چراغ افروز محفل معرفت را هم نوا. فرزند انسان که خودزاده طبیعت است، تنها در حالت مهر و محبت به طبیعت میتواند وطن پرور باشد. ما جوانان با شما و بر شما دستیار، زین سبب ما از شما صدر جمهوری توجیکستان محترم امامعلی رحمان برای ماندن این اقدامро در تقویت یافتن قابلیت ایجادی و بیدار کردن حس زیبایی پرستی نورسان و جوانان مهم ارزیابی نموده اظهار داشتند که در زمان امروزه باید به تعلیم فنهای طبیعت شناسی توجهی بیشتر ظاهر کرده خیلی زیبایی را کجا دادید؟ تنها در تاجیکستان بیشتر الان کردن در کوربی اینا مادرای مای شما بالوا کرده دست خطی اینا تاتیروا کافرشون میرن یکیش خوبیسان تو تمام میشه بود گلیدگری وضع میکنن بیا هنر پروری هنر خواننده هستین آینده میام کسب همده هنر یعنی اولی خودی خوجانده کدام اویلایی که اگر گلپروری دا مشهور باشه زندگیشو بسیار هست دویم دوام مثال ده ببینید از این مثال سر کرده بازار شما است بله من که با متخصصان اینا رو گرفته در شاک یا مالای شهر کمپوزیشن کرده بوده میشوند به زیبایی پرستی هم خیلی این فرهنگ مای شما هم نوروز هم تازه کاری زیبایی پرستی از خانه همین لباسی تازه پوشیدن خانه و کاشانه دری تازه داشتن همین مای شما تاجیکا ملتی فرهنگی هستیم تمدن فرهنگی باستانی داریم بیش از 6000 سال برای نسل کنید با علاقه فنهای دقیق هم نسل کنید ҳадафи асосии гузарондани машғулиятҳо аз он иборат мебошад ки дар хонандагон муҳаббати онҳоро нисбати табиати диёр мустаҳкам намудан ҳисси зебопарастиро парвариш намудан албатта тозанигоҳ доштани муҳити зист мебошад.